дар арафаи ҷашни пуршукӯҳи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз бо ибтикори намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон бо ҳайати меҳмонон дар деҳаи роҳи нави ҷамоати деҳоти тоҷикободи ноҳияи вахш муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 ба номи Азиза Бадалова мавриди ифтитоҳ қарор дода шуд. Мардуми деҳоти дурдаст солҳои пеш аз надоштани синфхонаҳо шикоят мекарданд. имрӯз шукрона мекунанд ки дорои чунин як муассисаи хубу барҳаво шудаанд. имрӯз ман аз номи худ ва аз номи кулли омӯзгорони муассиса ва аз номи мардуми деҳоти роҳи нав миннатдории худро аввалан ба пешвои миллат президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкори ватанӣ Давронҷон Ҷураев мерасонам. чунин як муассисаи зебо ва замонавиро барои мо тақдим намуданд ва муассисаи мо аз симхонаҳо ва варзишгоҳ ва китобхона иборат аст. ман хело миннатдорам. ҷавобан ба ғамхориҳои пешвои миллат мо гуфтанӣ ҳастем ки бо хониши хубу аъло ин муассисаро хатм карда ба халқу миллати худ хизмат кунем. муассисаи таълимӣ аз тарафи соҳибкорон ва шахсони саховатманд сохта шуда аз 16 синфхона иборат буда 750 нафар хонандагон дар ду баҳс инҷо таҳсил хоҳанд кард. ҳамзамон дар муассисаи нав толори маҷлисгоҳ, китобхона ва майдончаҳои варзишӣ мавҷуд мебошад. бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ ва баҳри сазовор ҷашнгирии сисолагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ имрӯз як мактаби нави замонавӣ ба истифода дода шудааст ки дар ин мактаб дар ду баст хонандагон бо ҷои таълиму тарбия таъмин шуданд, бо майдончаи нави замонавӣ ва толори варзишӣ таъминанд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон дар баробари ифтихори иншоотҳои ҷашни ҳозиро ба ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон табрик намуда ба шахси эҳсонкор Даврон Ҷураев ва дигар шахсони саховатманд ки иқдоми нек барои фарзандони ин деҳа гирифтанд миннатдорӣ баён доштанд. аз хонандагони ин деҳа даъват ба амал оварда шуд ки аз ин даргоҳи илму маърифат дониши хуб омӯзанд ва тозагии муҳити мактабро пайваста таъмин намоянд. тиққи иттилооти масъулони ҷамоати деҳоти тоҷикобод дар ҳудуди ҷамоат 59 иншооти худу бузург бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ сохта ба истифода дода шудааст.